салом дӯстон, бо дархости зиёди шумо имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи Akon MC маълумот пешниҳод намуда бошем, зеро шарҳҳои зиёд гузоштед ки дар бораи ин рэпери ҷавон маълумот пешниҳод намуда бошем. Агар омода бошед, лайк ва подписатсияро фаромӯш насозед. мо оғоз мекунем. Akon MC номи аслиаш Элмирзоев Комилҷон 22 октябри соли 1997 дар шаҳри Қурғонтепа имрӯза бохтар дар ноҳияи Тес ба дунё омадааст. мактаби 12 зодгоҳашро то синфи 5 идома дода, сипас дар мактаби 5 ноҳияи кӯшонёни деҳаи Айне идомаи таҳсил намудааст. пас аз хатми мактаб ба литсеи касбии техникии Федератсияи Русия дохил шуда таҳсилро идома додааст. литсейро бо дипломи намунавӣ хатм намудааст. соли 2016 ба ҷодаи рэп қадам неҳодааст. ӯ мухлиси Бахаи 84 буда, ҳамеша гӯш ба рэпҳои ин рэпери тоҷик меандохт ва мехост ки мисли ӯ рэпсаро шавад. ин орзуҳо ӯро ба қуллаҳои мурод расонед. аввали рэпи Akon MC ба номи Рав буда, ошиқи ба ҳисоб меравад. рэпи мазкурро дар шабакаи Одноклассник дарёфт намудан мумкин аст. дар бораи оилаи худ Akon MC ҳаминро баён намуд ки бояд махфӣ бимонад, аммо зиндагиаш хуб буда, дар ҷодаи зиндагӣ мушкилие вуҷуд надорад. нақша дорад ки клипҳои нав ба навро ба мухлисонаш пешниҳод кунад. Akon MC ё худ Комилҷон нақшаҳои зиёд дошта, мехоҳад филмҳои тарбиявӣ дар оянда ба навор гирад. сабаби бештар хондани рэпҳои ғарибиро Комилҷон дар ғарибӣ будани худ медонад. ӯ зимни суҳбат афзуд ки вақте дар Федератсияи Русия буд, аз азоби марди тоҷик бохабар гаштааст. аз ин сабаб бештар ба рэпҳои ғарибӣ таваҷҷӯҳ менамояд. сабаби хондани рэпҳои ошиқӣ ин дар шикаст медонад. мегӯяд ки орзу дошт ки ба нафаре ки ошиқ шудааст оила барпо кунад, аммо ба ин орзуҳо нарасидааст. шикаст аз ишқ ӯро ба рэпсаро шудан овард. ба маълумоти худаш аксарияти рэпҳояшро ғарибӣ ташкил медиҳад ва ба наздикӣ низ боз нақша дорад ки рэпҳои ғарибӣ барои мухлисонаш пешниҳод кунад. мо барои ин ҷавони соҳиби истеъдод муваффақият таманно намуда ба шумо хайрхуш мекунем. андешаҳои худро нависед ва ба шабака обуна шавед. хайр азизон. Сал, ама рождая камтараки дига мара кыждат. Ты фақат оқат ка тарк накана моста, ай гапам набро мерасонумат ба хостат. ма миём камон, як ҷо мешем ҳардмон. Ты фақат румолта дар шикаф неята сарад мон. ина ҷои кор, уна ҷои хоб. ай пушти ту ма дар ин ҳами ҳол. шӯхӣ дорум чокаи дар хонатон киву кия ё тоқаи ёдум кади марам ёдат кадам ганда на ки тоқат кунем бояд хотири оянда мада тоқа яхандаи ту дору ки нес мекуна иҷа чӣ дарде дорум интизори сахта на ки интизор шатада тақдири май тақдир мекунад коши چی کردی تاجا؟ چی؟ شوشکی دادم تایه ما؟ خیلی پر
Deposit. ки ту хуршай мани